пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ва таъмини бехатарӣ дар роҳҳо вазифаи асосии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ буда, дар ин самт пайваста чорабиниҳо доир карда мешаванд. Кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон як нафар ронандаро бинобар сабаби дар ҳолати сархушӣ идора кардани автомашина дастгир намуданд. вақтҳои охир факту далелҳои дар ҳолатҳои сархушӣ сари чамбарак нишастани ронандагон вайронкунии қонунҳои ҳаракати роҳ дар чунин ҳолат тамоюли зиёдшавӣ дорад. Ин нафари дар навор буда Шаҳрванд Давлат Маҳмадов ватаншо санаи таваллудаш 16 сентябри соли 1954 сокини ноҳияи Рошқала оиладор соҳиби 4 фарзанд мебошад ки дар ҳолати мастӣ автомашинаи тамғаи Honda рақами қайди давлатиаш 4186 EK02 идора намуда зимни санҷиши ҳуҷҷатҳо ва вазъи ронанда аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар назди бозори шаҳри Хоруғ маълум гардид ки номбурда дар ҳолати сархушӣ ба идора намудани нақлиёт даст задааст. ҳангоми гузарондани ташхиси наркологӣ муайян карда шуд ки Шаҳрванд Давлат Маҳмадов ватаншо дар ҳолати мастӣ қарор дорад. Нисбати ронанда Давлат Маҳмадов ватаншо бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт, протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба суди шаҳри Хоруғ ирсол гардид ва зимни баррасӣ нисбати ронанда чунин қарор қабул карда шуд. Давлатмандов Ватаншо Таваккалович бо моддаи 332 Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ ҷазои ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 15 шабона рӯз бо маълум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол таъин карда шавад. айни замон Давлат Маҳмадов ватаншо ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда воситаи нақлиёт дар ҷаримагоҳи раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дорад.